Ассалому алайкум, бародарои ҷон, созин хубин, саломатитон хубай? Моҳи шарифи Рамазон муборак бошад. Бародарои ҷон, моҳи шарифи Рамазонам қариб омада тамом мешавад ва гуфтанем ки худованд ҳамаи шуморо сабр битад дар ин моҳи пурфайзу баракат. Ва бародарои ҷон, ҳама каса як дона лайка меҷақема ва ҳатман подписатся ва колокольчик канала гирён метинем. бародарои ҷон, имрӯз 26 апрел аст, соат 7:21 ба вақти Москва ва 9:21 ба вақти Тоҷикистон. курси имрӯзаи мо бародарои ҷон 1000 рубл 165 сомон аст ва доллар бошад бародарои ҷон, доллар бошад 13.27. ай ҳаматон хоҳиш ва илтимос метавонем ки ҳатман подписатся кунед, колокольчик канала гирён кунед ва поделиться видеои моро фаромӯш накунед. раҳмат барои ҳамаи дастгириётон бачаҳои чайҷон.